ассалому алайкум подписчикони азиз. Тасмим гирифтем як сарғанаҷини буғази 6 моҳа болотар пешкаши мо гардонем, то ки бибине бародарони азиз, касоне ки даки буғаз дар корай занг бизана, бипурса муомила кунад. Мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. ғанаҷини буғазе бародарони азиз, тамошо кунем, тарафи мол ҳама тарафа бибинем. Корпуси хуб дора мол. Ина қафошам ғавси хушура мола. чочпараки хубам дора. ҳама тарафа тамошо кунед бародарони азиз. беҳтарин молай. калгов. аксарияти калгово гоҳи ширте хуб мебироянд, молои хуб мешаванд. ина гардани мола бибинед, сари даҳани мола бинед, попари хубам дора. чочакои сафеди хушурам дора. ина бародарони азиз тамошо кунед. бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. вақта бисёр намегирем. рақамҳои телефон 917 39 93 67. ба ҳамин рақамҳо занг бизанед, успед кунед, харидорӣ кунед. мол доставка дора ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, Ройгон. бародарони азиз, фақат успед кунед, харидор кунед. лайка, подписатсияро фаромӯш накунед, то ки наврҳои хубу ҷолиб бисёртар шаванд, молҳои хубро пешкаши шумо бисёртар бигардонем. боз ҳам як борига такрорам шава бародарони азиз, тамошо кунед. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. бародарони азиз, мегзарем ба нархи навои мол. мола қимат намегем. мол 14,500 сомон. муомилаи хуб дора. занг бизанед, харидорӣ кунед. то наврҳои оянда худо ёру мададгортон бошад. ба ҳамаи ғарибатшо барори кор. бародарони азиз, фақат успед кунед, харидорӣ кунед, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. то наврҳои оянда, худоҳофиз.